Ин манзили маҳаллаи 102-юми шаҳри Душанбе соли 1983 ба маҳалли даргирии мусаллаҳонаи миёни як хонавода ва мақомоти интизомии Тоҷикистони Шӯравӣ табдил шуда буд. Абдуллоҳ Мирбобоев, мулаққаб бо Абдуллоҳи Пистолет, соҳиби он манзил буд, ки дар баробари беадолатиҳои замон бо аҳли байт дар манзили сеҳуҷраии худ камин гирифта ва тӯли 3 рӯз бо як милтиқи шикорӣ дар муқобили кормандони милиса, амният ва артиш вориди даргирӣ шуд. Вай ба ман бисёр наздик буд, рафиқи наздики мо буд. Доҳим мешитем онҷа, агарода караво доштем. Рӯзи шанбе омадан, гирд кардан ҳами хонара, тирпаронӣ шуд. Ҳами сеюм этаж я милиса ҳами боло даромад, дар боло ҳамун милисаро киштанд. Ҳамин милиса қайнии ҳавай буд, баъд ҳама гирехтанд милисаҳо. Рӯзи якшанбе одӣ ва рӯзи душанбе баъд ҳамин микрорайона гирд карданд, ай больница, ай роддом. Абдуллоҳ Мирбобоев дар солҳои 80-уми қарни гузашта ронандаи оддӣ буд. Пас аз фавти падарарӯс манзили ӯро мехарад ва ин сабаби мухолифату ҷанҷолҳои хонаводаи бародари ҳамсараш бо Абдуллоҳ мешавад. Мардак ма лат карданд, мардак ма заданд, ҳамон вақт милисоҳоро харидан, гирифтан, 15 сутка бурдан, мардак ма маҳкам карданд. Охи, девона дар сари рули автобус мешинад. И ҳамаи кор аямо автобус сариштагиад. Вақте ки отпуска меравад, мегарда, мебояд, автобус нестай, дар дига одам додияд. Як шлаха автобус намегирад, ай ҳамунҷа ҷанҷол сар мешавад. Умуман, он вақт як усули аҷиб буд, усули қабулшуда буд, ки фарде ки хеле фаъол буду талаботи ғайри он равияе ки буд мекард, онро одатан девона мебароварданд ё диссидент мегуфтанд. Баъд аз диссиденти ва девона мебароварданд ва дар тавобатхона бурда солҳои тӯлонӣ мехобонданд, яъне аз роҳ ба берун мекарданду нобуд мекарданд. Абдуллоҳ, ки аз манзил мондаву аз ҷои кор ронда шуда буд ва ҳамеша зери таъқиби мақомоти милиса қарор дошт, хонуми худ Зулфияро ба Москав мефиристад. Хонуми Зулфия бо тифли кӯчакаш дар ҳузури Юрий Андропов, дабири кулли ҳизби коммунисти вақти Иттиҳоди Шӯравӣ, меравад ва аз ӯ имдодхоҳӣ мекунад. Аммо чун дар Душанбе аз имдодхоҳии ҳамсари Абдуллоҳ аз марказ огаҳ мешаванд, фишору таъқибҳо бар сари Абдуллоҳ меафзояд. Гаштам, омадам, ки ҳама ба сари шумо омадам. Ваё ҳаму милисаҳо, се милиса омад, ҳамсояҳо дар ҳамо гирди хона шиштагӣ буданд ҳамашон. Ин рӯи каравод ҳамо та омода истода, омода истода ва ё омадиян, об хӯрдияну омадиян, мардама қапидиян. Ҳамсоё дод задиян: «Э, Сабоҳат, биё, Сабоҳат, биё, ки отата чӣ коре мекунанд ё омода давидакунон духтарам омода». Дод задаи дига ҳамсоя омадиян, сангшапа, қолқшапа кардиям. Ба яке ӯ духтари ҳамо калоним, ҳамо оташ ахони буд. Охи, духтари калоним омада, милтиқа гирифта, сеншун давида, сеншун давида. Ба тарафи милисаҳо. Ба тарафи милиса давида. Ана ба партофтиян ва ё партофтияну ба гирехтиян. И чанд рӯз пеш буд, як ҳафта пеш буд и кор. Вай шор намебаромад, фақат дар ҳамин гирд атроф мега, гуфт: «Биром, меқапанам». Пас аз ин ҳодиса Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистони Шӯравӣ амалиёти халъи силоҳ ва боздошт кардани Абдуллоҳ Мирбобоевро рӯи даст мегирад. Дута БТР омаданд, омадан ҳаминҷа, якта гузашт, дуюмиш омад. Ҳаминҷа ангур дошт, ангура задан, чапа карданд. Не ки айвай тир напарондан, пистолет хати ҳамиқа тирпарониши, ки чанд бор яшкои тира овардан, ҳамин подъездро овардан. Ина ҷон министр худаш дар ҳамин площадка буд, ҳамун мегуфт, ки бизане. Ҳамин гапи вай мо шунавидагим. Ҳамун гуфт, ки бизане, нигоҳ накунед, чи нафрояд, намонад, паронешад. Талаби асосӣ вай ҳам буд, ки ба кор таъмин кунанд, хонатиям вая. Дигар ягон талаби зиёдӣ надошт вай. Ман гуфтам: «Охи, масъаларо ҳал кардан мумкин аст, биед маслиҳат ки имкони имконияти хонатӣ бошад, агар дар ҷо кор мекардин, чӣ хел буд?» Барои ҳамин ман хеле вай нисбати ҳамун амали ваё ақидаи худро рондам, лекин азбаски фармон пеш аз омадани ман буду фармон аз боло буд, дигар ин масъала тағйир додан имкон надошт. Ба хай газа сар додам. Хеле газ буд? Газ ҳами тез, ҳами чишмота мезанад, тез газ сар додан. Анами чизора мошина ова мебаранд, мошини ова бурдан, хона мондан. Бо ҳамонро саг овардам, 3 рӯз анам халмон кардам, ҳафта саг овардам, дари ҳамиҷа монда. Сага сар метана, ки сар мета, ки саг ҳамуҷа меояд, ки мардак мепаронаша. сага. Ҳафт сага парум. Ҳафт саг мурд. Дар ин амалиёт, ки тӯли 3 шабонарӯз идома дошт, писари 18-солаи Абдуллоҳ бо тири кормандони милиса қурбон шуд. Абдуллоҳ дар посух як нафар корманди милисаро, ки бо ҳадафи боздошт дохили манзил шуда буд, ҳадафи тир қарор дода ва қурбон кард. Корманди дигари милиса ба хотири наҷоти ҷон аз табақаи сеюм худро ба поин партофта ва захмӣ шуд. Намояндаи вазорати дохилии СССР омада буданд, чунки рӯзи якум вақте ки хабар расид ба Москов, ки ҳамин хел вазъият аст, рӯзи дуюм ки ҳал карда нашуд, парида омадан, ҳамон ҷое даромада буданд ба ҳамон чиз. Баъд ахир ҳамин масъала ҳал кард. Вай Мирбобоев боварӣ кард ба намояндаи Москав, ки масъалаша ҳал мекунанд. Баъд силоҳаш спорду гирифта вай бурданд. Ҳамаи масъала ба Москав расонда мешуд ва ина як Мирбобоев як одами вай кардан, ки тамоман ин як одами зидди сиёсати ҳукумат баромадагӣ, яъне ин одами худаш девона астай ва мехост ман ҳамин чанд каса паронада, ҳамин хел як об ранг дода ба Москов пешниҳод кардам, яъне барои ҳимояи худ, ки нишон натиҳанд, ки ин заминаш заминаи иҷтимоӣ буд. Абдуллоҳ Мирбобоевро, ки дар ин бархурд нӯҳ захми тир бардошта буд, пас аз табобат 8 сол маҳкум ба зиндон карданд. 5 сол дар яке аз зиндонҳои Тошканд адои ҷазо кард, як сол дар бемористони касалиҳои рӯҳии Кӯктош бистарӣ шуд ва аз соли 1991 ба озодӣ баромада, соли 1997 аз маризии ҷигар фавтид. Матбуоти шӯравӣ дар мавриди ин ҳодиса зиёд нанавишта буд. Баъдан чанд матлабе нашр шуд, ки феълан пайдо кардани он матолиб низ мушкил аст. Солҳои 90-ум як филме низ дар мавриди он ҳодиса таҳия шуд, ки дар оғоз иҷозаи нашрро нагирифт, аммо феълан низ он филм нопадид аст ва нашр намешавад. Аммо сокиноне, ки дар он манзили баландтабақа зиндагӣ доранд, ин ҳодисаро фаромӯш накардаанд, бахусус хонаводае, ки дар он утоқҳо ба сар мебаранд. Аммо онҳо ҳодисаи 28 соли пеш дар манзилашон иттифоқ уфтодаро хоҳиши ба хотир овардан надоранд, ҳарчанд медонанд, дар замоне ки ҳукумати шӯравӣ дасти қавӣ дошт, ин ҳодиса аз нахустин эътирозҳои ошкори мардум дар баробари ноадолатиҳои як давлати абарқудрат буд.